Накун, ҷимшин, Ясмин. Роҳи нанг шуд. Сулҳ ғолиб бар адуи ҷанг шуд. Ваҳдати комил ҳама ҷоро гирифт. Шӯҳрати мо рӯи дунёро гирифт. Боғу барқу нақбу раҳ бунёд шуд. Шаҳру деҳу мамлакат обод шуд. Гашт пайдо партави иқболи мо. Аз дили хуршеди истиқлоли мо. Беш аз 100 сол ин 30 соли мост. Бурди мо аз ҷаҳду ранҷи пешвост. Равзаи нури аё эй пешво. Ҷои ту дар дидаву дилҳои мо. Дарди миллатро даво кардӣ, даво. Зинда бошӣ. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, пешво. Дарди миллат зинда бошӣ, зинда бошӣ, пешво. Як ҷаҳон ташаккур. Бори дигар ман ҳамаи шумоёнро, шаҳрвандони пойтахти мамлакати азизи маҳбубро самимона ва самими қалб ба ин ҷашни бузурги таърихӣ миллати тоҷик, халқи Тоҷикистон, 30-солагии давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният мегӯям. Барои ҳар кадоми шумо пеш аз ҳама саломатӣ, умри дароз, тамоми хушиҳои зиндагиро орзумандам. Бигзор ки доимо осмони софи беғубор болои сари мои шумо барафшон бошад. Нури дурахшони офтоб шӯълавар гардад. Тинҷию оромӣ, сулҳу суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ҷовидона бошад. Зинда бод истиқлолияту озодии давлати тоҷикон. Ҷовидон бод ваҳдати миллӣ, сарҷамъии миллату давлати Тоҷикистон. Бори дигар ҷашни бузурги таърихӣ халқи Тоҷикистон, 30-солагии истиқлолияти давлати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳар яки шумо ҳозирини муҳтарам, кулли шаҳрвандони мамлакат табрику таҳният мегӯям. Тамоми хушиҳои зиндагиро, ҳарчӣ ки дар дилу ормону орзую умед доред, ҳамонро насибатон гардонад. Саломат бошед, хушбахт бошед, обод бошед, заҳмат кашем, боз ҳам, боз ҳам давлату халқи худро, сатҳу зиндагии халқи худро обод намоем, давлатамонро бунёд кунем, созем. Аҳсан, аҳсан, офарин ба халқи бузургу қаҳрамони Тоҷикистон. Муборак бошад. Як ҷаҳон ташаккур. المهم عطون. Тоҷикистон дар таҳкими ҳокимияти судӣ, волояти қонун, баробарҳуқуқӣ ва ҳифзи арзишҳои инсонӣ дар кишвари ҳуқуқбунёду дунявӣ ва демократӣ нақши абадӣ гузошт. Истиқлол барои миллати тоҷик ганҷи ноёб ва неъмати бебаҳо аст.